оғоз мекунем аз ана ҳаст ягон бародаре ки асабош яъне ки железни боша. чӣ кор мекарда бошад? Терминатор пайдо тайёр мекарда бошад. Я друг Сары Кон. дальнейши ҳамин канали мара бигира хизмат да халқ кунам. худ чӣ кори мекунам проблема ё бизнеса кор мефармона. чӣ коре ки кунам бародари азиз? агар ҳамин хел ягон бародар боша занг бизана, ягон договор мекунем, ягон чиз мекунем, иншолло ки нархи арзон хати ҳамин канала метемаш. ина телеграмам, ина ютубам. бародаро ман шалпар шидам, намешава. фақат тоҷики мо против тоҷикай. Я вернусь позже. Тоҷики мо тоҷикша кишта истай.